Ассалому алайкум бародарои азиз. Як шеър эҷод кардам ба хотири анами духтарое ки рӯзи дароз дар эфирҳои тикток мешинанд ва об рӯи падару модар ва бародарои хичона пас мезананд. гӯш кунед. Эй хонумаи миллати ислом қабо ку? Андар лаби ту замзамаи зикри худо ку? Он нуру ҷамолу рухи зебои шумо ку? Он ҳусни худододаву он шарму ҳаё ку? Он оину он мазҳабу он дини шумо ку? Он чодару он иффату он шарму ҳаё ку? Аз оҳи саҳар нолаи поки ту куҷо рафт? Он ҷисми накӯи ту ба гирдоби фано рафт? Дарду ғаму номуси ту андар дили мо рафт? Охир ту чӣ донӣ ки ба мо рафт, чиҳо рафт? Имрӯз ки бепанду насиҳат шудаи ту, зулфони сиёҳ ҳам ба ҳам андар задаи ту, дар фикри кумошу зару зевар шудаи ту, он расми мусулмониро барҳам задаи ту. Имрӯз ки беостину бешарму ҳаёӣ, берӯймолу бепардаю берӯю риёӣ, ҳарчанд ки покиза ту худро бинамоӣ, пас рост бигӯ, ин гуноҳ охир ту чароӣ?